Ассалому алейкум, духтаро. Чихиш Муҳаммадтон аст, ҳомиҷатон аст. Инҷа ман имрӯз якта распаковка мекунам. Гуфтам штативам нест, шаварам ёрдам додан, распаковка кардам ба якта штативи нағз бояд гирам, духтаро. Ягонтатон агар ки донитон одамое ки видео снимать мекунанд, может шумо медонитон ягон хел штативи ба қуввати устойчиво бошад, чтоб телефонама қабад нағзда. Ман ба худам ба штатив ҳасту, лекин камтарак слабый бад ҳам аниман iPhone 14 Pro Max. Даже бе чехолам агар ки монам нағз намеқабад, да, ҷои держателяш слабый, намедонам чили, даже слабый нею, танг, вот. Барои мин ягон хеле штативи бошад ки амин бе ягон вай мушкили қабад телефонама ба. Это чайник. Вот, красота же. Инҷа чой мондем, духтаро. Ҳозир бошад ширини мехӯрем чой кати. Ба шумо меш чои соф агар ки хӯрда истода бошед. Ҳозир баъд прогулка бирои, духтаро. Энамин аҳвол кати ман кӯдакоя пешонда сеташа кача мебарам. Ҳар рӯз мо кача намебарем, духтаро. Примерно 3 рӯз ба як бор мебарам, да. Ҳар рӯз бировардам ба наметонам. Шаварам хона бошанд. Агар дута калонёша мебарам отдельно, ё ки хурдима бо отдельно мебарам, хел мебарам, лекин сеташа баробар ҳар дафъа ҳар рӯз бироварда наметонам. Камтара калонтар шавад, монапага ба сарда ҳаво гармтар мешавад, ҳаво уже хай плюсоваям штос бисёри вақту баъд мебароем, да. духтаро, ман дар бораи ин бояд гуфта гузарам, барое ки аллакай ҳама ҷо аллакай эълон кардаги ҳастанд, лекин ман худам ҳоли эълон накардам. Компанияи мо, духтаро, як конкурси калон мондаги аст то 25 февраля. шумо метавонед ки иштирокчии ин конкурс шаведон. шоҳ-ҷоиза ин $1 000 000, духтаро. $1 000 000, представляете? боз 10 кас ба 100 000 рубли, так 100 кас ба 10 000 рубли ва 1000 кас ба 1000 рубли мондаги аст. шумо метавонед ки мисол ҳамин призҳои бурд кунед. барои иштирок кардан дар ин конкурс, духтаро, барои шумо танҳо 499 рубл ба ягон чиза касб кардантон даркор аст. яъне ки соб буршам пойзумная паста гилда душам мегиритон, аллакай иштирокчии ҳамин конкурс мешаведон. во-первых, шумо нархҳои дастрас кати чизҳои лозимаатонро харидорӣ мекунедон. миқдори 499 рубл аллакай иштирокчии ҳамин конкурси беҳтарин мешаведон. куҷо медонед, мумкин ки яке $1 000 000 бурд кунед, мумкин ки 100 000 рубли бурд кунед. хулосаи гап, иштирок кардан дар ин конкурс бениҳоят осон аст. намехел, духтар. агар ки 1000 рубл ба харидорӣ кунедон, шумо метавонед ки 2 маротиба аллакай иштирокчӣ шаведон, яъне ки 2 купон гиритон ки ҳар дуи купонатонам иштирокчӣ мешавад дар ҳамин конкурс. агар ки 1500 рубл ба харидорӣ кунедон, шумо ба компания аз 1000 рубл зиёд меистад нархи вай духӣ. ҳамон духӣ шумо бепул подарка мекунад каталоги оянда. во-первых, во-вторых, шумо аллакай 3 купон доритон ки 3 ҷой дар ҳамин конкурс, понимаете, шанси шумо зиёдтар мешавад барои бурд кардан. намехел, духтаро, бонусҳои калон, падаркаҳои зур, розыгришҳои беҳтарин мегузаронад компанияи мо. метавонед ки ман ҳамин номери ватсапам ба нависам, ман шумои номнавис мекунам, ҳам корро бепул ёд метиҳам. агар ки кор кардан хоҳедон, агар кор кардан нахоҳедон, просто иштирок мекунам, гӯйтонам марҳамат. мисол метавонед ки иштирок кунедон, шумо ягон чизо не теряете. ҳамин чизҳое ки шумо шампунь, собун, порошокое ки мехаредон, итак шумо бромада аз дигар ҷоҳо мехаредон. шумо ягон чиз, мисол инҷа бекора пул сарф намекунедон. просто ҳамин маҳсулотое ки шумо мехаредон итак аз дигар магазинҳо, нархҳои дастрас кати, нархҳои выгодни кати ҳаминҷа харидорӣ кунедон. боз иштирокчии ҳамин қадар конкурсҳои беҳтарин шаведон. номери ватсап ман, занҳои азиз. Всё, площадка бромадем, духтаро. Наконец-то. Бьё. Всё, садись давай. Садись давай. Шин. Вот. Давай, шин. Молодец, умничка. Худо, качал хнук, ях. Духтар, чам ҷони. Манам уже хнук хӯрдам. Бачаам уже инҷиқи кадос хобаш омдаги. Бояд дароем. Все, пошлите, Ислам. Вот в беседочку заходи. Сюда, в беседочку заходи. Можно, да, бача? Эх, дошкур. Вас погуляли и хватит. Духтаро. И давай мыло. Фаберлик, конечно же. Что за красота? Красота же? Вот, духтаро, артикул. Так. Артикул, вот артикул.
29 57. این кудакуна мондасан. Распаковкой нормально кардам ба. Тут я кисточки заказывала. Манай хели кисточки. Будем делать макияж. Наконец-то нормальный. Ассалому алейкум, духтаро ва занҳои азиз. Ҳар яке шуморо ба кор ба компанияи Faberlic даъват мекунем. Ман зани хонашин ҳастам ва директори компанияи Faberlic. Ҳар 21 рӯз аз ин компания зиёда аз 10,000 сомон маош мегирам. Занҳои азиз, ҳамин номерои WhatsApp ман ба нависетон. Ман ба шумо ҳамаи он маошҳое ки ҳар 21 рӯз мегирам нишон медиҳам. Бо шумо суҳбат мекунам, кора дар борааш маълумот равон мекунам. Агар ки ба шумо кор маъқул шавад, ман шумои номнавис мекунам ва ба шумо кора бепул меомӯзонам. Занҳои азиз, омӯзиш ва номнавис шудан бепул аст. Шумо аз хона набаромада баробари корҳои хона, баробари фарзанд нигоҳ кунӣ, боз метавонед ки ҳар 21 рӯз маошҳои беҳтарин гиред аз ин компания. Боз ба ғайр аз ин компания ба мо бонусҳои калони пулӣ медиҳад. Ҳар 21 рӯз маошҳои беҳтарин, боз бонусҳои пулии калон. Метавонед ки аз хона набаромада, занҳои азиз, кӯча ба кӯча борҳои Faberlic фурӯхта гаштан дар кор нест. Духтаро, як бор дигар мегӯм, кор бо тариқи телефон аст. Асосан мо дар WhatsApp ҳамкорӣ мекунем. Ҳамин номерои WhatsApp ман. Метавонед ки маълумоти муфассалро дар WhatsApp аз ман гиред, ба ман суҳбат кунед, шинос шавед. Агар ки шумо ба кор маъқул шавад, ман шумои номнавис мекунам. Занҳои азиз, дар командаи ман зиёда аз 3000 нафар занҳои муваффақ ҳастанд ки ҳар 21 рӯз маоши хуб мегиранд. Ва шумо низ яке аз пешқадамтарин занҳо дар ин компания шуда метавонедтон. Боз чӣ дар кор аст барои мо занҳо? Аз хона набароем, кӯча ба кӯча нагардем, тарбияи фарзандонмон кати машғул шавем, бо барзами ин маошҳои беҳтарин гирем. Занҳои азиз, аз ягон чӣ хавотир нашавед. Ҳеҷ кас шумо маҷбур намекунад ки харидҳои калон карда кӯча ба кӯча фурӯхта гардед. Мо аз хона набаромада кор мекунем. Занҳои азиз, ман худам соҳиби 3 фарзанд ҳастам ва аз хона баромада наметавонам. Яъне ки ман аз хона набаромада ҳамин қадар маошҳои калон мегирам ва ба шумо низ ҳамин гуна корро меомӯзонам. Раҳмати калон барои таваҷҷӯҳатон.